Салом алейкум тамошобинони азиз, созен нағзен саломатиё хубай. Боз як нуқтаи савдора мехоҳам шумода тавсиятим. Либосҳои турецкӣ дорам беҳад качествои нақс бо нархҳои арзон. Навинкаи бурошон марҳамат биёен бозори Корвон тарафи Тиллобозор 8 дарвоза 3 қатор. Мана подвал так хона мешава рост мебиёен духтаро. Ина 3 қатор. Не марҳамат анами нуқтаи савдо дар иҷа ҷойгирай. Аввал сар мекунем аз юбкошон. Духтаро юбкора бинен 50 сомон. Мана кадомеша гирен 50 сомон беҳад хушрӯча кожаный. 50 сомон чанта расветка дора нишони тен хеле чанташа. Ана 50 сомони духтарако то чанд солаи то 7 сола размер будай. Качестваш беҳад хушрӯча. Мана 50 сомони тамошобино. Рақамҳои савдо. Ассалому алейкум апо хоҳарони азиз. Чун ҳар вақта ман ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам. Ман зани хонашин ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. Зиёда аз 10,000 сомон аз компанияи Фабелик ман ҳар 21 рӯз маош мегирам. Ҳар яки шумоам ҳамчунин ман ба кор даъват мекунам. Барои дар ин компания кор кардан ба шумо маълумоти олӣ лозим намешавад. Ба коча баромада ягон чӣ фурӯхта гаштан ҳам дар кор нест. Шумо аз хона набаромада бо тариқи телефон метавонед ки соҳиби кори беҳтарин шуда ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред. Мо ҳаракат мекунем ки ба осонӣ шумо ба кор ёд диҳем. Ягон ҷои қиниш нест, занҳои азиз, ягон ҷои тарсу ваҳмаш нест. Шумо метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред аз ҳамин компания. Ба худ бовар кунед ва омӯзишҳои мо ҳамаш бепул аст, номнавис шуданаш ҳам бепул аст. Барои ҳамин метавонед ки ба WhatsApp ман нависетон, ман ба шумо ҳамаи маълумотҳои равон мекунам ва ба шумо ҳамкориро оғоз мекунам. Бар ҳаст дар рӯи экран чизе ки нафаҳмиден марҳамат метавонед нависен шуна бо маълумоти бештара аз хичон бигиред. Инаи балниёи мами нархан ана ино 40 сомон. Мана юбкачаҳои хушрӯ 40 сомонӣ. Аз ин чандта расветка ҳастай метавонед ки бо омада хитон мустақилона айпеш бинен. Ози духтаро ҳами двойкаҳои хушрӯ овардиян. Размерҳои калон мепурсидан надоштан. Ана ҳози овардагиян. Марҳамат биёен метавонед харидорӣ кунед. И двойка ё худаш тоқа? Тоқа ино чанд сомон? Бори навая духтаро и бори новинка. Марҳамат бинен чӣ хушрӯ. Духтарако нархи ино 100 сомон. Беҳад качествашон нағзакай. Марҳамат бинен касоне ки подростковый гуфта буден ина вариантҳои беҳтарин омадагиай чандта расветка. Рақамашон ҳаст. Рақамҳои савдогара мемону метавонед нависен бо маълумоти бештара аз хичон гирен. Баъд двойкошон беҳад хушрӯ. ҳозир ман шумода двойкошонам нишон метиҳам. 100 сомон. Мана хушрӯгиша бинен духтаро. То чанда размер? Размеру то 8 сола. То 8 сола 9 солара размер ҳастай. Мана беҳад фасоннак. Ҳам брижачаошон ҳамин футболкаошона бинен иқа хушрӯай. Мана 100 сомон духтарако. Қисми болоям 100 сомон ая? Ана ин болоям духтарако 100 сомон. Бинен чихел хушрӯ духтарона бачагона ҳамаша нами двойко 100 сомони. Касе да дар корай марҳамат биёен нами 8 дарвоза тарафи Тиллобозор подвал 3 қатор. Магазин 16 гӯед шумода нишон метиҳанд. Ана баъдан духтаро калготкиҳои тоза туркӣ. Ира фирмаш чӣ буд? Фирмаи калготкиҳо чӣ буд? Не, фирмаш чӣ буд? Бренди чӣ будан? Ина и бори хитои будай. Марҳамат духтаро 40 сомонӣ. Мана диден чихе хушрӯ. Турецкишам ҳастай. Турецкишам 40 сомон. Ана и бори гуанҷоай. Ина дефнеям ҳастай. Турецки ишам ҳамин нарха. Ҳамаи расветкош аст духтарако хушрӯгиша диден? Қа хушрӯча. Размерашон то чанда ёра? Качествошто гап нест тамошобино. Ино то размер чанда дора? То 6 солара размер будай. На марҳамат духтарако биёен харидорӣ кунен. Баъд бо тройкаҳои туркӣ ҳаста. Ино чандан? Ин тройкаҳои туркиёмо 250 сомон. Мана ҳамаша тараф. Бинен интихоби сёрай. Мана марҳамат тамошо кунен. Интихоб кунен духтарако. Беҳтарин вариантҳо пешниҳод шудагиай ҳамаш бори новинка. Ана баъдан ё чианд? Аҷава. И аҷалко чандан?
100 сомон ялчора диден духтаро 130 сомон буд аксияш дагай 100 сомон марҳамат биёен бо айпеш бинен хитон боварӣ дору махқултон мешава инчунин куртачо ҳастай ё чанд пул ира бинен духтаро хушрӯ бишад 100 сомон ина интихоб бисёрай тамаш бори турецки интихоби хеле васеъ дорад мана беҳтарин варианто ина инош чи 200 ина куртачо ҳамаш 200 ана ин қисм бошад ҳамаш 150 сомон пахтагӣ пиҷакои боло чи ана бори навинка ин духтаро набудаст диден калготки дора 5 та чиз дорада нархаш чандай ино 300 сомон фасониша бинен охи духтаро ногуфтани беҳтарин вариант амана и тарафта бо ин хелваё ҳастай конверто чанд пул 200 сомон конвертора бинен ана и новорожденную чанд пул ино и тараф ҳамаш 100 сомони турецкия 5 та чи доранд 100 сомон мана пятёрка каседа дар кор бошад ина қисми болошам ҳамин хела 100 сомон духтаро марамат шаймон намешавен беҳтарин варианто ино чанд пула ҳамаи ҳамино 100 сомон тамошо бино мана каседа дар корай омада бо айпеш бинен инчунин кокон бо омад кокона приста будан марҳамат ина кокони ҳар хела овардагиян нархошон 200 сомон тамошо бино инчунин духтаракош мо метавонем ки кадом материале дар корайтона кадом ранге ки махқулайтона нависен шона шумода падзаказ тайёр карда метиҳан мана бинен иқа хушрӯ 200 сомон дигар ҷода 500 сомон анино мана чӣ тавре гуфтам рақамҳои савдогар ҳаст дар рӯи экран нависен маълумоти бештара бо аз хичон гирем